ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. дар ҷаласаи кории назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент ки бо роҳбарони корхонаву ташкилотҳо ва раисони ҷамоатҳои деҳот баргузор гардид, вазъи иҷтимоиву иқтисодии шаҳри Панҷакент мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. дар толори хурди мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо роҳбарии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо иштироки кормандони масъули дастгоҳи раиси шаҳр ва роҳбарони як қатор ташкилоту муассисаҳо ҷаласа баргузор шуд. дар ҷаласа иҷрои супориши муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Сулаймон Зиёзода ки ба шаҳри Панҷакент сафари корӣ анҷом доданд, мавриди баррасӣ қарор гирифт. зикр гардид ки ҳайати кории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зимни таҳлили вазъи соҳаҳо ҷиҳати таъмини иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки вобаста ба таъмини амнияти озуқаворӣ дар паём ба Маҷлиси олӣ ва ҷаласаи васеъи ҳукумати мамлакат баён гардиданд, дастурҳои мушаххас дод. барои риояи ҳатмии структураи кишти зироатҳо, сари вақт гузарондани шудгори заминҳо, ба итмом расонидани кишти баҳорӣ, истифодаи тухмиҳои наву серҳосил, бунёди боғу тогзори интенсивӣ ба ҷои боғу тогзорҳои кӯҳна, обёрии заминҳои бекорхобида, зиёд намудани саршумори чорво ва парранда, афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот масъулин муваззаф шуданд. дар ҷаласа ҳамчунин рафти иҷрои барномаи давлатии кабудизоркунӣ, даъвати ҷавонон ба сафи артиши миллӣ, омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ, таҷлили рӯзи модар, интихобот, таъмири мадрасаи олимдодхоҳ, тақсимоти заминҳои наздиҳавлигӣ, ташкили ярмарка дар моҳи шарифи Рамазон, гузарондани мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ байни ҷавонон, пешгирии ифротгароӣ ва дигар масъалаҳо мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифта, масъулин баҳри иҷрои саривақтии онҳо вазифадор гардиданд. Шаҳбоз Қурбонов, Ҷаҳонгир Толибе, махсус барои барномаи иттилоотии пайғом. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо мақсади шиносоӣ бо вазъи омодагӣ ба ҷашни 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷамоати деҳотӣ ёрӣ сафари корӣ анҷом дод. гузоришҳои ҳамкорони мо дар ин бора омода шудааст. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни боздид аз ҷамоати деҳоти ёрӣ бо ҷараёни таъмири бинои маъмурии ҷамоати деҳот шинос шуд. гуфта шуд ки бино дар асри гузашта сохта шуда аз 10 ҳуҷра ва як толори маҷлисӣ иборат мебошад. ҳоло бо дастгирии соҳибкорон ва шахсони саховатпеша бино таъмир, атроф панҷара ва роҳу гулгашт бунёд мегардад. дар идома раиси шаҳр аз ҷараёни кандани чоҳи амудӣ барои оби нӯшокӣ шинос шуд ки корҳои асосияш анҷом ёфта бо саҳмгузории соҳибкорони деҳа роҳандозӣ шудааст. бо истифода додани чоҳ беш аз 200 хонавода бо оби нӯшокӣ таъмин мегардад. дар ҷамоати деҳоти ёрии шаҳри Панҷакент бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, ҷалби соҳибкорони дохилӣ, бурунмарзӣ ва сокинон, корҳои ободонӣ ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон вусъат меёбад. ба ин муносибат дар деҳаҳои ҷамоат 59 иншоот ба нақша гирифта шуда, то ин дам 40 иншоот ба истифода дода шудааст. ҳоло дар 15 иншоот корҳо идома дорад. аз ҷумла дар деҳаи ёрӣ сохтмони бинои иловагии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 57 ки дорои 16 синфхона ва ҳуҷраҳои дигари корӣ хоҳад буд, идома дошта, ҳашарчиён ба бардоштани девори қабати аввали бино машғул мебошанд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо рафти сохтмони муассисаи таълимӣ шинос шуда, ба ин иқдоми соҳибкорон ва сокинон баҳои баланд дод ва барои дар муҳлати кӯтоҳ ва бо сифати баланд анҷом додани сохтмони таълимгоҳ дастур дода шуд. дар ҷамоати деҳоти ёрӣ ки аксари кишоварзонаш ба картошкапарварӣ машғул ҳастанд, ба кишти картошка оғоз бахшида шуд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоат дар оғози кишти картошка иштирок карда ба роҳбарияти ҷамоат, масъулини соҳаи кишоварзӣ ва роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ бо ёдоварӣ аз дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавсия дод ки бо истифода аз рӯзҳои мусоиди баҳорӣ ба кишти зироат ва дигар корҳои саҳроӣ вусъат бахшида шавад. таъкид карда шуд ки ҳар як оила бояд бо истифодаи оқилонаву самараноки замин аз ҷумла заминҳои назди ҳавлигиву президентӣ диққати махсус дода
киштро сари вақт ба итмом расонанд, зеро сари вақт кишт намудани зироати гуногун барои ҳосили фаровон замина гузошта шуда, дар натиҷа фаровонии бозори истеъмолӣ таъмин мегардад. иттилоъ дода шуд ки дар маҷмӯъ имсол дар хоҷагиҳои деҳқонии шаҳр дар майдони 3900 гектар кишти картошка пешбинӣ шудааст ва тибқи маслиҳати мутахассисон бояд дар 70% он картошкаи барвақтӣ ки дар иқлими водии ҳудуди шаҳр ҳосили хуб медиҳад кишта шавад. 11 сентябри соли 2019 муассисаи томактабии хусусии барнои деҳаи ёрӣ аз тарафи соҳибкор Афсаиддин Файзиев сохта шуда буд. бо гузашти вақт ба таъмири бино ниёз пайдо шуд. имрӯзҳо дар муассиса таъмир ҷараён дорад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти ёрӣ аз муассисаи томактабии хусусии Барно дидан кард. иттилоъ дода шуд ки бино аз 2 ошона иборат буда дорои 12 ҳуҷра ва ошхона мебошад. то имрӯз барои таъмир зиёда аз 55 000 сомонӣ масраф шуда, таҷҳизоти системаҳои барқӣ, офтобӣ дастрас ва насб карда шудааст. ҳоло бошад насби таҷҳизоти гармидиҳӣ ки аз Федератсияи Русия дастрас гардидааст ҷараён дорад. раиси шаҳр зимни суҳбат ба масъулин ҷиҳати тезонидани корҳо дастур дода ба масъалаи фарогирии кӯдакон ба муассисаи томактабӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуд. зикр гардид ки баъд аз таъмир ба ҷои 100 нафар кӯдак 150 нафар тифл фаро гирифта мешавад. дар рӯзҳои иду айём хабаргириву ҳолпурсии ашхосе ки барои ҷомеа хизмат намуданд ба анъанаи нек табдил ёфта гувоҳи равшани он аст ки мардуми мо суннатҳои некро ҳамеша пос медоранд. дар партави сиёсати инсонпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти ёрӣ омӯзгори собиқадор Маҳмуд Давроновро аёдат намуд. иттилоъ дода шуд ки Маҳмуд Давронов соли 1942 дар оилаи деҳқон таваллуд шудааст. баъд аз хатми омӯзгоҳи шаҳри Панҷакент дар донишгоҳи омӯзгории шаҳри Душанбе таҳсилро идома додааст. соли 1970 фаъолияти омӯзгориашро дар Камсамолобод оғоз намуда, сипас дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 9 деҳаи ёрӣ аз омӯзгори оддӣ то роҳбари муассиса тӯли 61 сол заҳмат кашидааст. ӯ аз шахсони барӯманди деҳаи ёрии шаҳри Панҷакент буда, ҳоло дар иҳотаи 7 фарзанд, 27 набера ва 2 абера давлати пирӣ меронад. раиси шаҳр зимни суҳбат бо Маҳмуд Давронов барои заҳматҳои тӯлонӣ дар таълиму тарбияи насли Навраз изҳори сипос намуд. ба омӯзгори варзида тӯҳфаҳои пулию молии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр тақдим карда шуд. собиқадори соҳаи маориф Маҳмуд Давронов аз дастгириҳои доимии давлату ҳукумат изҳори сипос намуда ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдорӣ баён кард. роҳбарияти шаҳр сарбозону афсарони қисмҳои ҳарбӣ мустақар дар шаҳри Панҷакентро ба муносибати 32-уми солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон табрику муборакбод намуд. дар пайравӣ аз сиёсати инсондӯстона ва ташаббусҳои хиратмандонаву хайрхоҳонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тадбирҳои зарурӣ мунтазам андешида мешавад. бо чунин ҳошия ба муносибати 32 солагии таъсисёбии рӯзи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз қисми низомии 05170 вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент дидан намуда сарбозону афсаронро ба муносибати ин сана шодбош гуфт. бо талошҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон артиши миллӣ қудратманд гардида ба нерӯи бузург ва такягоҳи ҷомеа мубаддал шудааст. дар солҳои соҳибистиқлолӣ марҳила ба марҳила барои будубоши хизматчиёни ҳарбӣ аз ҷониби ҳукумати кишвар ва сохторҳои низомии мамлакат шароити хуби хизматӣ фароҳам оварда шуда, дар оянда низ ҷиҳати беҳтар намудани шароит ва такмили пояҳои моддиву техникии қисмҳои низомӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. дар идома аз ҷониби афсарон ва сарбозони қисми низомӣ машқҳои ҳарбӣ гузаронида шуда, барои сарбозону афсарон дастархони идона ороста шуд.
гузориши Мартаба Раҳмонова ва Хаём Ҷураев. ба муносибати 32-мин солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисмҳои ҳарбии шаҳри Панҷакент ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. дар чорабинии мазкур муовини раиси шаҳр Парвина Нақибӣ иштирок ва суханронӣ намуд. Парвина Нақибӣ бо арзи гиромӣ дошти ин санаи муқаддас ҳайати шахсии дидбонгоҳи сарҳадии Саразм қисми ҳарбии 0203 қушунҳои сарҳадии давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакентро табрику таҳният гуфта ба онҳо сиҳату саломатӣ, хонаю обод, саодати рӯзгор, осмони софу беғубор ва барору муваффақиятҳоро таманно намуд. ӯ дар баромади худ қайд намуд ки санаи 23 феврал яке аз рӯзҳои таърихӣ ва хотирмон аст, зеро маҳз аз ҳамон рӯз бо қадамзании аввалини сарбозону афсарони қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо ташаббусу ҳидояти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон артиши миллӣ ташкил гардид ки он зодаи даврони истиқлоли давлатӣ буда ба ин рӯзи саид 32 сол пур гардид. таъкид намуд ки имрӯз қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба як ниҳоди устувору пуриқтидоре табдил ёфтааст ки бо афсарону сарбозони шуҷоъу далер, мутахассисони баландихтисосу корнон, техникаву таҷҳизоти муосири низомӣ, оромиву осоиштагии давлату миллатро пурра таъмин менамояд. дар дидбонгоҳи сарҳадии Саразм қисми ҳарбии 0203 қушунҳои сарҳадии давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби сарбозон гузашти низомӣ доир гардида ба чанде аз сарбозону афсарон ифтихорномаҳо тақдим гардида ба рӯи эшон дастархони идона ороста шуд. барномаро идома медиҳем. дар доираи нақшаи корҳои тарғиботӣ намояндагони шӯъбаи минтақавии раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Зарафшон вобаста ба шарҳу эзоҳи паёми пешвои муаззами миллат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сокинони ҷамоатҳои деҳот мулоқоту суҳбатҳо анҷом доданд. бо мақсади шарҳу изоҳи нишондодҳои паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳи таблиғотӣ дар ҳайати кормандони масъули шӯъбаи минтақавӣ раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар минтақаи Зарафшон майёри адлия Мирзозода Илҳомиддин Умар, Мақсудзода Муҳаммад Маҳмуд, мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Шириншоҳ Нуруллоев, мудири бахши дин ва танзими анъана Амонзода Парвиз бо сокинони ҷамоатҳои деҳотии Сараз, Чинор, Халифа Ҳасан ва Косатарош силсилаи мулоқоту суҳбатҳои маърифатӣ анҷом доданд. дар ҷамоатҳои деҳотии Сараз ва Чинор ин мулоқотро мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент Шириншоҳ Нуруллоев оғоз бахшид. мақсаду мароми ин мулоқотро ба ҳозирин шаҳр дод. корманди масъули шӯъбаи минтақавӣ раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар минтақаи Зарафшон Мақсудзода Муҳаммад Маҳмуд ба ҳозирин иттилоъ дод ки яке аз ҳадафҳои асосии мо пеш аз ҳама омӯзиши амиқ мавриди амал қарор додани нишондодҳои паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. таъкид шуд ки бояд сокинони ҷамоатҳои деҳоти Сараз, Чинор, Халифа Ҳасан ва Косатарош пайваста паёми пешвои муаззами миллатро мавриди омӯзиш қарор диҳанд. дар фаъолияти хеш аз нишондодҳои паём пеш аз ҳама дар самти баландбардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия
омодагӣ ба 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон воситати корҳои ободониву созандагӣ ва ҳамзамон истифодаи оқилонаи обу замин мавриди татбиқ қарор дода дар назди фарзандон барои пешгирӣ аз ҳама гуна ҳодисаҳои номатлуб зуҳуроте ки ба ҷомеаи мо хатарнок ва бегона мебошад корҳоро рӯз то рӯз густариш бахшанд. мудири бахши дин танзими анъана ва ҷашну маросим амонзода парвиз зимни ин мулоқоту суҳбатҳо таваҷҷӯҳи ҳозиринро пеш аз ҳама ба иҷрои талаботи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон ҷалб кард. ӯ бори дигар изҳор дошт ки дар паёмҳои хеш пешвои муаззами миллат президенти кишвар муҳтарам имомалӣ раҳмон пайваста аз мардум дархост менамоянд ки ба зиёдаравӣ ва хароҷоти хеле зиёд роҳ надиҳанд. талаботи ин қонунро риоя намоянд, зеро мақсаду мароми пешвои муаззами миллат ва нишондодҳои паёми роҳбари кишвар пеш аз ҳама барои мардум фароҳам овардани шароитҳои мусоиди моддӣ, сарфаи маблағҳо ва имкониятҳои оилавиро равона кардан барои таълиму тарбияи фарзандон мебошад. дар ин мулоқоту суҳбатҳо бори дигар таъкид шуд ки воқеан паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон як санади роҳнамо мебошад ва мо метавонем бо омӯзиши ин паём дар соли 2025 ба комёбиҳои азим ноил гардем ва тоҷикистони азизи мо дар арсаи ҷаҳонӣ ба як мамлакати обод амн ва ҳамзамон пешрафта табдил ёбад. гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Шаҳбоз Қурбонов. дар нишасти матбуотии навбатӣ вобаста ба фаъолияти таълимӣ омода кардани мутахассисони донишманд такмили сатҳу сифати барномаҳои омӯзишӣ сарварони коллеҷҳои омӯзгорӣ тиббӣ ва литсеи касби техникии шаҳри Панҷакент ба намояндагони васоити ахбори омма маълумоти муфассал пешниҳод намуданд. дар соли нави таҳсили 2025 ба рӯйхати ихтисосҳои муассисаи давлатии коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент ду ихтисоси нав ворид мегардад. ин ихтисоси кори тиббӣ ташхисӣ бо фарогирии 30 нафар донишҷӯ ва техникаи дандон низ бо ҳамин миқдор мебошад. дар соли ҷорӣ 68 нафар донишҷӯёни коллеҷи тиббӣ бо ҷойи кор таъмин карда шуданд. чунин иттилоъ дода шуд дар нишасти матбуотӣ бо рӯзноманигорон ки дар он директори муассисаи давлатии коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент Шодиева Зайнура, сарвари литсеи касби техникии Раҳмонов Ҷасур ва ҷонишини сарвари муассисаи давлатии коллеҷи тиббии шаҳр Хусрав Мақсудов иштирок доштанд. дар нишасти матбуотӣ вобаста ба фаъолияти таълимӣ омода кардани мутахассисон такмили сатҳу сифати барномаҳои омӯзишӣ аз рӯи ҷамъбастаи соли 2024 ва нақшаҳо барои солҳои таҳсилии 2025-2026 иттилоъ дода шуд. ба саволҳои хабарнигорон посух гуфта ҳамзамон нақшаву вазифаҳои навбатӣ паҳлӯҳои гуногуни ҳалли мушкилотро некбинона шарҳу эзоҳ доданд. дар литсеи касби техникӣ 9 ихтисос бо 28 номгӯи ҳунарҳо фаъолият дорад ки дар соли хониши 2024 118 нафар донишҷӯ ин муассисаро хатм намуданд. гуфта шуд ки 611 нафар донишҷӯ имрӯзҳо дар муассисаи давлатии коллеҷи омӯзгорӣ таҳсил менамоянд. соли 2024 бошад 172 нафар ин муассисаро хатм карданд. дар муассисаҳои болозикр гирандагони стипендияҳо кам нестанд. зимни нишасти матбуотӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дода шуд ки дар муассисаи давлатии коллеҷи тиббӣ зиёда аз 400 нафар стипендия мегиранд. роҳбарони муассисаҳои мазкур аз иштироки донишҷӯён дар озмуну олимпиадаҳо бо хушнудӣ сухан гуфта бо боварӣ изҳор доштанд ки дар соли равон низ донишҷӯёне ки барои иштирок дар озмунҳо омодагӣ дида истоданд ҳатман соҳиби ҷойҳои намоён хоҳанд гардид. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шаҳбоз Қурбонов.
از جانب شورای جنگاوران بین‌المللی شهر پنجکن همیراقونشان مورد عیادت قرار گرفتند. در عرفه تجلیل جشن‌های ملی، عیادت بیماران و برجاماندگان و سابقه‌داران جنگ و مهنت به حکم عنعنه درآمده است. به مناسبت 32مین سالگرد تأسیسیابی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان، سربازان بین‌الملل تحت راهبری رئیس شورا علیبای براتوف، 2 نفر معیوبان جنگ افغانستان، رجبعلی نیازوف و بابا احمدوف را عیادت نمودند. ضمن عیادت از حال و احوال آنها خبردار گردیده آنها را به مناسبت سالگرد تأسیسیابی قوه‌های مسلح کشور مبارکباد کردند. رجبعلی نیازوف و بابا احمدوف از فضای آرام و آسوده کشور شکرانه کرده جوانان را به وطن دوستی و خدمت در صف قوه‌های مسلح کشور دعوت نمودند. رحمت به رئیس جمهوری تاجیکستان امام رحمان، رحمت به رئیس ولایت صوف احمد جان رجبای احمدزاده، رحمت به رئیس شهر، رحمت به رئیس جنگاور بین‌الملل علیبای براتوف که ما هر چقدر آمده من تجدید ما خبردار شده بیستند. من مینداری خودم را به همهشون بیان میکنم. رحمت به همه راخون که من دستگیری کرده حسین خواهدازارشی خیلی خدا بشکر نشده. من 5 ماه بزرگ شکر همیش نقص و در آخر من خواهشمندم که جوانان از خدمت حربی سرکشی نکرده رفته خدمت حربی را به سربلندان خدمت کرده بیان پدر و مادران به آنها مانعی نکنند که خدمت وطن این خدمت قرضی هر فرض تاجیکستان است. رحمت به پرزیدنت مملکت، رحمت به رئیس ولایت، رحمت به رئیس شهر پنجکن، رحمت به هم خدمتان رئیس عوانا براتوف علیبای که هر عید هر عرفه از حال من خبر گرفته می‌ایستند. من بسیار منت دارم. رحمت به دولت ما، رحمت به پرزیدنت ما. و جوانان نصیحت میکنم که خدمت کنند و خدمت دعوتی روند، خدمت مادر و وطن کنند، دولت ما را حمایت کنند. باید گفت که خدمت‌های شایان جوانمردان نمونه عبرت دیگران بوده، نام نیکی آنها همیشه در دل و دیده مردم است. زیرا حمایه مرزبوم وطن در برابر دوست داشتن مادر است و خدمت به آن قرض هر یک جوانمرد است. آزمون تلویزیونی رسمی بهترین تحت عنوان حامی وطن سنه 23 فوریه سال روان جنبش گردید. متوجه باشید با گزارش دیگری برنامه. چند پیش شرکت صدا و سیما در شهر پنجکن در همکاری با شرکت رخش تاکسی 3333 بین نورسان و جوانان آزمون تلویزیونی رسمی بهترین را تحت عنوان حامی وطن اعلان کرد که آن با 32 سالگی تأسیسیابی قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان بخشیده شده بود. هدف برگزاری آزمون مذکور دریافت استعدادهای نو بوده، دوستداران صنعت تصویری وابسته به این موضوع رسم‌های گوناگون خود را پیشنهاد نمودند. سنه 23 فوریه سال روان در کاخ فرهنگ به نام آلیم بابویف آزمون تلویزیونی رسمی بهترین جنبست گردید. قبل از معین کردن غالبان به رسامانی جوان از جانب اعضای حکمان سپارش داده شد که بخشیده به تأسیسیابی قوه‌های مسلح کشور رسمی را روی کاغذ آورند. پس از چند همه نگاشته‌هایش را منظور حکمان گرداندند. پس از سنجش و نظارت بهترین ها معین شدند. افتخارنامه مکافاتانیده می شود با بابای و قربانای برای اشغال جای سیوم در آزمون تلویزیونی رسام بهترین بین نورسان و جوانان. افتخارنامه مکافاتانیده می شود با طلای و جانانه برای اشغال جای دوم در آزمون تلویزیونی رسام بهترین بین نورسان و جوانان. افتخارنامه مکافاتانیده می شود با ولیف مقصود جان برای اشغال جای یکم در آزمون تلویزیونی رسام بهترین بین نورسان و جوانان.
نگفته نماند که از جانب تشکیل کنندگان آزمون تلویزیونی رسمی بهترین با فعالان آزمونی افتخارنامه و تحفه خاطروی اهدا کرده شد. بنا به گفته مأموریت شرکت صدا و سیما در شهر پنجکند، آزمون مذکور من بعد نیز ادامه خواهد یافت. در دهه نو چماق جماعت دهاتی کوساتراش معرکه نهالشنانی دایر گردید. ادامه این موضوع در گزارش همکاران ما. برنامه ملی کشور سبزی جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2023-2027 و برنامه دولتی سبزکاری جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 بیانگری آن است که این سیاست موفقانه پیش می رود و تاجیکستان در سمت استفاده انرژی سبز و در آینده واقعاً هم به یک کشور سرسبز تبدیل یافتن قدم های استوار می گذارد. ساکنان کشور نیز تلاش دارند این سیاست را موفقانه پیش برند. اهالی شهر دهاتی پنجکند نیز تلاش دارند تا شهر پنجکند را به یک شهر سرسبز تبدیل بدهند. در دهه نو چماق جماعت دهاتی کوساتراش سده 23 فوریه با مقصد تطبیق برنامه‌های کبودیزارکنی در شهرهای پنجکند سوغدیان با تشبوس رئیس کمیته محله و سهمگذاری اهالی دهه 400 عدد درختان سایه افکن و سوزنبرگ شنیده شد. امروز مردم شرفمند دهه نو چماق اقدام گرفتند که با سرداری رئیس کمیته محله نرزالله رجبوف زیاده 300 درختان همیشه سبز را در گرد و اطراف دهه در شهرهای پنجکند شنانده سازند. البته ما باید برای آیندگان یک دیاری آباد، یک چیز آباد را باقی داشتن لازم است. در حشر نهالشنانی زیاده از 300 نفر ساکنانی از 7 تا 70 ساله دهه اشتراک داشتند. اهالی دهه نیت دارند تا در دو سمت راهی اساسی دهه نهالشنانند. عین زمان باشد برای چراغان کنی راهی اساسی تدبیرها اندیشیده ایستادند. رهبریت و کارمندان شرکت صدا و سیما در شهر پنجکند بنابر درگذشت نوبهنگام آموزگار سابقه‌دار لیسه کسبی تکنیکی شهر پنجکند عضو اتفاق روزنامه‌نگاران تاجیکستان خالمراد سفرزاده به اهل خانواده پیوندان و همکسبان تسلیت و همدردی بیان نموده در این روزهای مصیبت از درگاه خداوند صبر جمیل می‌خواهند. سازمان روزنامه‌نگاران تاجیکستان در شهر پنجکند از مرگ روزنامه‌نگاری سرمحسوب و حق تلاش سفرزاده خالمراد سخت اندوهگین بوده. با نزدیکان و پیوندانش از درگاه آفریدگار صبر جمیل و اجر عظیم خواهانند. بینندگان گرامی، در همینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان میرسد. برای هر یک شما سلامتی را خواهانیم. خیر شد و پیروز باشید.